Черклан Продакшн Мастер Немка Хандаҳо да ёди ман аввалин рӯзе ки шино шудем маву ту худут гуфта будӣ ку ман мешам аз они ту чизе ки нашавада мо байни ҳарду мо ваъда дода будем ку намешавем мо ҷудо наход ки имрӯз акнун ба як гапи бегона бовар карда ҷудо шавӣ ба ҳамин баҳона рӯшонсӣ ё дурӯғ меган чизе гуфтанда борам даҳуҳо бовар кардӣ бовар накардӣ да ман майли рафти партофти нигоҳ накардӣ қафо бовар карда ҷони ман кардӣ ту кори хато мегузара вақт бо мешавад дери ба чақақинам бошам ман мекунам сабру тоқат дил додам ҷони ман хато кардум агар не ранги кӯдак ноз карда биё мара хам нате агар тони баргар дер меша ҷони ман вақт мегузара баъд ақиқата намеша хандаҳо дар ёди ман чашмакот куҷо шудан охарин бор бошадам ҷон рӯи зебота бубинам хандаҳо дар ёди ман чашмакот куҷо шудан охарин бор бошадам ҷон рӯи зебота бубинам бовар кардӣ хато кардӣ мара афсӯс нафаҳмидӣ ҷони ман биё баргар ки ман дигар наметонам бовар кардӣ хато кардӣ мара афсӯс нафаҳмидӣ ҷони ман биё баргар ки ман дигар наметонам ҳангапи бегона беҳуда бовар кардӣ рашк карда ин набин натиҷа ба чӣ кардӣ ай лабу дурханда ашк бошада чашмо зиқи ҳар рӯз медонам шабҳо намебара хоб якдигара дӯст медорем хам метем бо якдигара биё бо ҳам якҷоя ҳис мекунем хушбахтира ту худут медонӣ ку дӯст медорум тура сахт биё мара дастате сар наметум ҳеҷ вақт ай тарафи ман ягон гандагира надидӣ намедонам даборам чизе гуфтан шунидӣ бовар накун охи ту чизе фора гуфтан гирам ту мара медонӣ ку ман дига хеле одамам ба гапҳои бегона беҳуда наку бовар интизори туё ман биё охи баргард маънои зиндагира наку беҳуда бора дар ёд дори гапҳое ки мегуфтем ба ситора хандаҳо дар ёди ман чашмакот куҷо шудан охарин бор бошадам ҷон рӯи зебота бубинам хандаҳо дар ёди ман чашмакот куҷо шудан охарин бор бошадам ҷон рӯи зебота бубинам бовар кардӣ хато кардӣ мара афсӯс нафаҳмидӣ ҷони ман биё баргар ки ман дигар наметонам ҷони ман наметонам